ҳамчунин бар асоси ин қарор дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ прописка тамом шава продлит карда мешава граница норафта. Сабабаш дар чие ки билет ай Тоҷикистон қиматай ба Россия. Табобати ҳама намуди бемориҳои сутунмуҳра ва буғунҳо, острияхандрози сутунмуҳра, протрузияи сутунмуҳра ва грижаи сутунмуҳра, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо, табобати бемориҳои мардона, простатит, дарди гурдаҳо ва табобат барои бефарзандӣ, суроға, шаҳри Екатеринбург. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. Хабари нав баҳри шумо ва баъдан комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Дар Федератсияи Россия маркази омӯзишӣ пеш аз муҳоҷират барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон боз карда мешавад. Қарори нави ҳукумати Федератсияи Россия дар ояндаи наздик дар мавриди таъсиси чунин марказҳо барои муҳоҷирони воридотӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қазоқистон дар назар мебошад ва инчунин қайд карданд ки марказ аллакай дар Узбекистон низ фаъолият карда истодааст. Қаблан президенти Федератсияи Россия Владимир Путин аз идеяи ташкили марказҳои мутобиқшавӣ барои муҳоҷирон дар Федератсияи Россия пуштибонӣ карда буд. Як хабари дигар, дар остонаи таҷлили 31-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба 5000 нафар ниёзмандон кӯмаки моддӣ расонида шуд ва ин кӯмак аз тарафи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ниёзмандон расонида шуд. ҳамчунин бар асоси ин қарор раисони навоҳии шаҳри Душанбе муваззаф шуданд ки дар остонаи таҷлили ҷашни истиқлолияти давлатӣ барои кӯмаки моддӣ ба кӯдакони ятим чора андешанд. Тамошобинони азиз, дар ҳамиҷа як чиза қайд карда мегзарам, чӣ хеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтестай, ма аз шумо як дастгирии дигар мехом ва боварӣ дорам ки дастгирӣ мекунен. Ҳамагӣ 290 донаи дигар билет мондай. Нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегира. Касе ки мехоҳад билет бихара, инами картаи Сбербанк да сумтона партоен. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша. Ногуфта намона, имрӯз аксия кардагем барои билетфурӯшӣ ба 2000 рубл 20 дона билетон метиҳем ва шанси бурд кардани шумо зиёд мешава. Чектона дар инами рақамҳо WhatsApp дарои кунед қати номтон ва мо ҷошда ба шумо билетона роӣ мекунем. Конкурси мо ҳамагӣ 33 дона конверти пулӣ приз дора. Рӯзҳои наздик финалай. Мансур нависонда. Салом алейкум акаи Сорбон, ҳами гап ростае ки дар коллеҷи тиббӣ таҳсил кунӣ. Синат аз 18 гузашта бошад, ба хизмат мебаранд. Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ қайд кардагиай. Нафароне ки коллеҷ мехонанд, агар ба синни 21 сола расиданд, баъдан ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шаванд. Яъне ки коллеҷа шумо аз синфи ноҳимитон сар мекунен ё бисёрид аз 18 солагӣ 3 сол мехонен, аллакай 21 сола мешен, баъд ба хизмат сафарбар мешен. Орзу Нуралиев нависонда. Салом алейкум ака, раҳмат барои видеоҳот. Саволом ҳамин хел аст. Ма дар шаҳри Владимир патент то моҳи март вақт дора. Омадан ма 1 солу 2 моҳ мешава. Барои Москвада кор карданам, граница гузаштанам дар кор ё ки не? Ай барои мигратсиони картам ягон проблема намекунанд? Раҳмат. Ту агар трудовой договор надошта бошӣ бо ширкати кории худат, бояд ки ҳатман мигратсиони картата иваз кунӣ, яъне ки граница бигзарӣ иваз кунӣ ҳуҷҷатута. Обидов нависонда. Салом алейкум ака, ма трудовой договор дорам. Октябрда буд мешава патентам. Чанд рӯз пеш рафтан дар кор, продлида ай корхона чӣ гуфтанд дар кор? 1 моҳ пешакӣ мерай муроҷиат мекунӣ. Тамом. Бисёри нафарҳо дар бораи синни соли 27 сола ва 28 сола барои даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ саволҳои зиёд пешниҳод кардагиянд. Сабр кунед, дар ҳамин мавзӯъ як видеои алоҳида мекунам ки ҳама тамошо кунанд. Интизор бошен, худо хоҳад барномаи ояндара дар ҳамин мавзӯъ мекунам. Раупов нависонда. Салом алейкум, сози ака, прописка тамом шава, продлит карда мешава граница норафта. Меган мекунем посреднико ки регистратсия мекунанд. Бале, регистратсияра бе граница рафтан ҳар 3 моҳ баъд ту метавонӣ ки продлит карда гирӣ. Леки ҳозир бо эҳтиёт бошен, чунки дар бисёр ҷоҳо регистратсияҳои фалшивӣ кардастанд ва ба сабаби ҳамин шуморо депортация мекунанд. Баъд Ализода нависонда. Салому алейкум ака, ма моҳи ноябр Тоҷикистон мерам. Да мигратсиони карта работа кардагием. 3 моҳа регистратсия кунам, мешава илтимос ҷавоб диҳен. То ҳамин омадаанд, та агар регистратсият ки срокаш бираса мешава. Идрис нависонда. Якта писар чӣ хел шидестай? Касое ки якка писар мебошанд ба хизмати ҳарбӣ даъват намешаванд. Як каси дигар нависонда. Ассалому алейкум додарҷон, симкарта ба номи дигар кас бошад, не ки қарздор бошад. Тоҷикистон равом депорт мекунанд.
ҷавоб медодӣ боқӣ дар паноҳи худо бошӣ додари акаш. Симкарта ба номи касе ки ҳаста қарзидор боша агар метавонанд ки ҳамо одама запрет навист кунанд. Фарқ надорад барои 500 рубл барои 1000 рубли ҳамо қарзи симкарта метавонанд запрет навист кунанд и мекунанд. Самад нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон, ҷавоб надодӣ. Ду фарзанд дорам, даъват мекарда бошанд. Касое ки ду фарзанд доранд аз хизмати ҳарбӣ даъваткуниш озоданд. Рустам Сафаров нависонда: акаи Сорбон зинда бошӣ, иқа муҳоҷирои тоҷикда маълумот пешкаш мекунӣ. Дигар шаҳрҳоро намедонам. Санкт Петербургда мигратсиони госиқати патент карда мешавад ва ман шоҳиди ҳамин чиз ҳастам. Чанд шиносои ма гирифтагиянд. Муваффақият ба корот. Мумкин бо тариқи ягон шиносо гирифтагиянд. Мисол мегирем, мигратсиони картаи госиқати медроянд бисёри нафаро ва барои патент гирифтан фалшиви мигратсиони картаи работа мегиранд. ҳамун госира ба работа иваз мекунанд. Яъне агар мутобиқи қонунгузорӣ бигирӣ дар фурудгоҳ вақте ки ту мегзарӣ, агар коркун бошӣ, ту работа қайд мекунӣ ва гости ки кардӣ, ту ҳаққи кор кардани ҳаққи патент гирифтан надорӣ, чунки аз 3 моҳ зиёд истодан мумкин нестай. Ҷамшед Саидов нависонда: ассалому алайкум ака, беҳтарин инсони меҳнат мекунӣ, кӯшиш мекунӣ, тез хабарҳоро мерасонӣ. Гап нест, Аллоҳ нигаҳ дора. Худованд шуморам нигаҳбон бошад. Тоҷик нависонда: ассалому алайкум ака, илтимос саволумда ҷавоб диҳед. Сабабаш дар чие ки билет ай Тоҷикистон қиматай ба Россияра? Аллоҳ нигаҳбонад ака. Сабабаш гуфта шудагӣ нест, вале ана ҳамин моҳ билет ай Тоҷикистон ҳам ба Россия арзон мешавад. Дер то моҳои октябра арзон мешавад билет. Давлатов нависонда: сози ака, диплома заочни хонда гирифта бошӣ, баъд чанд сол хизмат мекунӣ. Касое ки донишгоҳа шуъбаи ғоибона мехонанд ё ки хонда буд кардагиянд, тӯли 2 сол хизмати ҳарбӣ мекунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.